На Камри. И Камрио, чӣ хеле ки мо гуфтам, 2011 и последнее поколение, баъда и уже кузовҳои наван. Ями инам полностью облитый. Барое ки цвети ин мошина подбирать кардан қиндае, ки барое ки цвет шабине чӣ хеле да подбор мети азобай. Бояд боша, бояд анеха боша. Айсад то 150 ра. Шагрень шаби, чӣ шагрени безе дура. Ну, видиш, хушрӯай. Да нархш нигоҳ када мехарӣ. Да нархш нигоҳ ки чира аҳамият додам. Диди, чилика намедоря, инаи лишняя, ина ҳадис, ина айбар нишон метим. Ҳака ис мерем. Ина чилика медоря, дис ина. Ина мера ҳамаша нигоҳ канда ка. Ина хи мешини, нигоҳ иҷаи хихай, мерай, мерай, иҷа шара. Ина потёка бини чиха. Потёки бисёрай. Ҳамира бояд пеши фурӯхтан усто бояд бигира ҳамаша. Но